гуфтанием ки дар телеграм бо мо бошед. Дар яке аз вилоятҳои калонтарини мо бугем. Ҳамин призофи баҳорие ки буд ба охир мерасад. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. Тамошобинони азиз ва гироми қадр, оиди ба охир расидани даъваткунӣ ба хизмат суҳбат мекунем, мефаҳмонем. ҳатман лайк монед дар видео ва бо диққат тамошо кунед. аввалан ба ҳамаи шумо як чира хотиррасон мекунам, бародарони азизу гироми қадр. ҳамин видеоро 20,000 ё 30,000 одам тамошо мекунад ва ман боварӣ дорам ки 90% шумо телеграм истифода мебарен, телеграм дорен. аз шумо як хоҳиш дорам, бародарои азизи ман, дар ҳамин комментария силкаи телеграм канали Юрист TJ, яъне ки силкаи телеграми худам закрепит кардагия чиста барои дастгирӣ кардан бидроен дар ҳамуҷа подписатсия кунен, то ки мо дар уҷарам ҳама рӯза информатсияҳо нашр мекунем, шуморам бохабар бошен. худтон дидесен ки каналҳои ютуб вақтҳои охир тез удалӣ чидесанд. ҳатман подписатсия ки бародар, и хоҳиш аз шумо буд. хоб, мавзӯи асосии ирӯзаро шурӯъ мекунем. бисёри нафарҳо оиди даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ савол пешниҳод мекунанд ки оё нақша пурра ба анҷом расид, ё ки оё сар то сари ҷумҳурӣ нақшара пурра иҷро кард ё ин ки не. бародарони азизу гироми қадр, ҳозирашда дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон нақша пурра ба анҷом расидагӣ нестай. танҳо гуфта мешавад ки дар яке аз вилоятҳои калонтарини мо бугем. дар вилояти Хатулон аллакай нақшаи даъват ба хизмат пурра ба анҷом расидагиай. яъне ки дар шаҳри Душанберам низ гуфта мешавад нақшаи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ба анҷом расидагиай. пурра нақшара иҷро карданаш рӯзи 27 май, яъне ки ба анҷом мерасад. 27 май аллакай даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ, ҳамин призофи баҳорие ки буд, ба охир мерасад ва баъдан боз дар тирамоҳ призофи тирамоҳӣ сар мешавад. ин буд як нашрияе ки мо хостем ба маълумоти шумо информатсияи дақиқа бирасонем. айни ҳол дар сартосари ҷумҳурӣ нақша пурра ба анҷом расидагӣ нестай. хоб, тамошобинони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.